Асон. Ас. Чӣ шумо? Дуруст. Коро зӯр ме? Аз шумо. Номтон зе шумо? Фатулло. Фатулло. Чанд сола шумо? 6. 6 сола. Мактаб мерид ме ё уже? Десадба. Десадба ме? Мактаб нарафтид ме? Имсол мерам. Имсол. Як сол пеш рафтан гирид ме? Як сол пеш рид, ҳамаш пе як сол пеш мерафтид да уже? Не? Не, желание нест ме онихта? Желание нест ме? Ба вақт ба вақт рафтам ба ҳамаш пе. Идея чи зӯр накин? Ӯ накиди анда гӯ, а? Зе мешид калон шуд? Калон шудам камерачи мешам. Зе мешид? Камерачи. Камерачи? Вай ме? Тӯйба? Не. А камера медидиги. А камера медидиги ме? Чӣ қилур ме? Ҳаққони ме? Кори ганда зӯр рафт томе. Молодец, пухта. Ойликаш чӣ хеле? Ойликаш круглый. А? Круглый. Ойликаш? Круглый ме? Круглиш чӣ хеле ойлики? Ойлики круглиш чӣ хеле вай? Он тирштики. Ту пула печон дод гуме кулолика. Қалаври зӯр ме? Ё вай охрана мештик мишмо? Не, қалавр. Қалавр. Охрана зӯртар не ме? Бовар кунед, охрана зӯртар де? Қалаври куҷо мештиги шумо? Қалаври куҷо мештиги? Пеши камера. Пеши камера? Пеши камера куҷо? Корхона ме ё десад ме, мактаб ме? Мактабам. Мактабатон бе? Мактабтон дур намештиги де шумо? Ва чанд сол гӯ шумо қалур мештиги? Чанд сола шудиги қалур мештиги соли? 6 сола. 6 сола? си. си? То 30 солаги чон монед? Камера мебинам. Ҳардуш як. Чато ҷотон ёфта натонистастми чӣ ҳайсо? Ё диван калонги косми? Ҳа? Чӣ? Мун ту шиним, чӣ шиним лавза битам? Битам хе мешним. Зӯр мешним. Чӣ охе? Щенячий патруль ме. Щенячий патруль. Рейнджер ме. Рейнджер. Оля рейнджер ҳай ме? Аҳа, рейнджер самурай ме. Адон бошад. Адон шуд. Адон шуд? Фақат ман Ман аму даруи хутаракӣ медонам, дида рейнджере. Рейнджер ман аму даруи хутаракӣ медонам. Номашо ман медонам. Номаш зер? Красныйша номар Джейден, синиша Келен, зелёныйша Майк, розовыйша Мия, желтыйша Эмили. Сиёш чи? Сиёш нест. Золотояш, золотояша номаш Антонио. Антонио. А ном ман зе? Ҳамин қадар вай рейнджерро медониду ман намедонам даҳ сола. Бачаҳо гӯяд пулаша куҷо рус мекунад? Сундукча. Черо? Сундукча. Сундукча? Сундукча то ҳамиш монед? Аҳа. Чанд пулаш? Пулаш 30. 30? 30 сомон ми ё 30 доллар? 30 доллар ашам бошад. Ва куҷо вай пуло? Ататам. Дигамта бувам бозорчи шудаган. Буватон бозорчи? Од намефурӯшам? Не. Кадом кино аҳама нағз бенафтӣ? Соник. Соник ме? Бенем якта анҷом шад. Ова Соник айку сини дасташа мегрезад? Не, дасташа хикра. А дасташа унтка мегрезад? Не, не хикра. Унту не ме? Не. А, унту унту не? Не, ҳам тукда. Мебрад ме? Не, не хикра дасташа. На унту намеш. Амма ман унтка нишон досия. Ман росташ ме. Бени ме набша? Када. Ҳо, ман авай телевизор берӯз ман мемоҳам. Хоҳед ман чипча гирид дастон ки. Хоҳед хоҳед бени. Зефтид? Соник. Соника мемонед? Кани? Шумо баъзур шинед кинотеатр. Диванча бо то чипс ки монем? Ата ята хай гӯем аввал. Сон кинои монам. Сон кинои монам. Кимба. Ата хай гӯем аввал. Кимба. Унҷо? Хай. Хай. Сюда. Ана. Ана, слоник сарка. Бинед. Ива гурехт.